шаҳрвандони аз 18 то 27 сола ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд ва ҳар суханҳое ки бе тасдиқ бе асосан бовар накунед. Як платформаи нав барои хизматрасонӣ дар соҳаи тиб барои мардуми тоҷик дар Федератсияи Русия. Онлайн консултатсия. Бе навбат истодан шумо метавонед аз дохили хонаи худ табобати хуб гиред. Тамоми намуди бемориҳоро табобат мекунанд. Ин духтурҳо 24 соат бо шумо дар тамосанд. Рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Баҳри шумо ахборотҳои нава пешниҳод мекунем то охирша тамошо кунед. Ахбороти имрӯзаи мо. Нархи сафар аз Душанбе ба Теҳрон маълум шуд. Чӣ хеле ки медонед, аз шаҳри Душанбе ба Теҳрон парвозҳои нав муқаррар карданд ва нарху навошам баҳри ҳамаи сафармекардагиҳо муқаррар карда гуфтанд. Муайян гардид ки мусофироне ки хоҳиши парвоз ба пойтахти Эрон дар моҳи феврали соли равонро доранд, ба чӣ қадар маблағ роҳкиро ниёз доранд. Гуфта мешавад, билети парвоз аз Душанбе ба Теҳрон дар моҳи феврал ҳудуди 2300 сомонӣ арзиш дорад бо ширкати ҳавопаймоӣ Somon Air, яъне ки ба пойтахти Эрон. Ҳар нафаре ки мехоҳад аз шаҳри Душанбе бо тариқи ширкати Somon Air нархи чипта 2300 сомона дар бар мегирад. Тибқи ҷадвал, ҳавопаймо бояд соати 17:30 аз Душанбе парвоз кунад. Масири бозгашт аз Теҳрон соати 20:20 бо вақти маҳаллӣ оғоз мешавад. Таъкид шудааст ки аз 10 феврал хатсайри ҳавоии Душанбе Теҳрон ҳафтаи як маротиба рӯзҳои ҷумъа сурат мегирад. Яъне ки аз 10 феврал шурӯъ карда дар як ҳафта як бор парвозҳо муқаррар шудагиянд, чӣ хеле ки мо қайд намудем. Густариши парвозҳои байналмилалӣ дар ҳолест ки Somon Air азм дорад барои парвозҳои маҳаллӣ низ иқдом кунад. Аз ҷумла хабар дода шуд, ширкати Somon Air барои харидории ҳавопаймоҳои нав гуфтушунид дорад. Тамошобинони азиз, ибад як ахбороти нав ба маълумоти ҳамаи шумо расонидем. Акнун оиди як мавзӯе суҳбат мекунам ки бисёре аз шумо савол пешниҳод мекунед. Бисёри шумо мепурсед ки оё даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ айни ҳол шурӯъ шудагӣ ҳаст ё ин ки не. Ё боз бисёри шумо савол пешниҳод мекунед, оё рост аст ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбира аз моҳи феврал кардагианд. Тамошобинони азиз, мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призофи баҳорӣ аз 1 апрел то 27 мая давом мекунад ва мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ, шаҳрвандони аз 18 то 27 сола ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. Айни ҳол ягон намуд даъваткунӣ ба хизмат нест. Агар касерам ки ба комиссарияти ҳарбӣ даъват кунанд, барои шахсияти ҳамун шаҳрванда муайянкунӣ даъват мекунанд, ба қайд мегиранд ва баъдан ҷавоб метиҳанд. Ба ҳамин хотир гуфтанем ки аз пеши худтон ҳар гуна овозаҳоро набурорен ва ҳар суханҳое ки бе тасдиқ бе асосан бовар накунед. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои оянда. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.